Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Имрӯз мо барои дарахти павлония гап мезанем ки соли чорум аст. Ма дар бораи дарахти павлония сухан кесиму сол меҳнатам кесим, уқа меҳнате накардему ва таҷриба гузарондем 4 сол. мо яне ки чӣ таҷриба дорем дар бораи дарахти павлония. Инам ҳозир 4 апрел мана гул кесам, қариб гулшон хелаш ямох шин гулш бо рафтаисда. Ама иҷода замбуро ҳастан. Замбуро нигоҳ ки замбуро асал гирифтаисам. Яъне ки дарахти павлония ҳозир 4 та мо ҳамҷа шинондем. 4 та дарахти павлония 4 хел нашонамо кардаиста. Яъне ки ман бигам амира биги даф кунам. Яъне ки анами соли якум вақте ки каламчаша мешунемо ҳами қариб 4-5 метр мешава. Айрӯи замин технически срезаш мекунем. Баъд аҷа каламчаку меброя. Каламчакуш мисол якша мемонем. Ман соли якумш срезаш кардем, соли деми қашид, соли сеюм қашид, ҳозир соли чорум аст. Ана якам соли чорумда ҳами дарахт чанқа вай шидаги аст. Мисол ғал шидаги аст. Ман дига технически среза камтар нутуғитар кардаги аст. Хай инам ҷа мегиремаш. Инам я дарахташ диаметрш мисол ина бигирем 40 шида, ина 40 сантиметр шида диаметрш. ҳами болоро нигоҳ кун, болоро нигоҳ шани қади агар 2 метр ша нигоҳ кун, ана болош нигоҳ чанд сантиметр шида, поёнш ҳами 2 метр растаяни да. 40 боша, исинуш 25 ина, 25 наздик биё, не 25 ай. Яъне ки поёнш ғавс, болош борик. И сол 4 сола дарахт дем соли чорум аст. Ҳамишам соли чорум аст. Ҳамишам соли чорум аст. Меки ина техник срези хушрӯ кардаги, нигоҳ кун. Хушрӯ кардаги ана ки ҳами хоб ҳозир мебинем чанд ин поёнш нигоҳ ки поёнш нигоҳ ки хеста ина қариб 83 сантиметр поёнш. як чиз ҳайрон ки поён ғавс мешава уже растани 2 метр да. Ина ҷа 83 сантиметр растани 2 метр шуда нигоҳ ки чанд сантиметр мешава. Нигоҳ чанд сантиметр мешава ина. Нигоҳ ки чанд сантиметр шуда? Хоб 83 буд, ина 52 сантиметр шуда. Яъне ки поён хел меброяда. Ҳами ҳамаш солш як намеброяд. Ман иҷода ишам ҳам хел соли якум технически среза, соли дуюм инам қаштага, соли сеюм инам қаштага, соли чорум нака ҳозир чанқа мешава ками. Барои ҳами ишам ҳам як. Ина поёнш ғавса, ина соли дуюм да инам қаштаги, инам қаштаги на. Соли сеюм да қашта, соли чорум да имка. Яъне ки чӣ гуфтани ҳастам? Гулш беҳтарин гулай. Замбур бениҳоят асал мегирад, перга мегирад, хушрӯ ай, ҳама шароитош соз ай. Хоб дар назди ҳавлин ай, ҳавлини истиқоматӣ ай. Барги павлония хоб кислорода мегирад, оксиген хориҷ мекунад. И хуб ай. Мисол на гулош ҳамаш як таъби одам болида мешавад. Не ки барои фоида гирифтани ҳами дарахти павлония меган и хела у хела сол 8 солда мисол мегӯянд ки як куб тахта метиҳад. Хай мо таҷриба гузарондем, фақт ҳуҷҷат хати гап мезанам. Инами 4 солда аки ин чанд ин тахта метиҳад. Бародарони қанду 4 солда чанд тахта метиҳад ина чанд ақаллан 3 тахтаро наметиҳад. Чӣ хелаи? Чӣ вай хела? Хай сол мо руд накардем ина ки боло шава. Хай ӯ болоҳошам оли мерам ба шумо навор мекунам. Фикр мекунам ки ӯ таърифе мекардам барои дарахтои павлония ку. Ма дар ҳаёт факт ҳуҷҷат рақам кати гуфтаистам ки ӯ таърифҳо ба фикрам беҳудаанд чӣ бало. Бо одамое ки гектар коридаистем ба шумо сахт нараса. Ман бисёр таҷриба кардам, факт кати гап мезанам, ҳуҷҷат кати гап мезанам. муҳру печат кати мезанам, гапу кати ҷавоб метавонам. Шояд ки ира вақти ҷавонишда, вақти ёшишда бояд нитроамофос медодем. ира мисол вай медодем. Ана пору медодем. Хай мо шунондему ҳами хел рафт. Не ки нигоҳ кине ки мисол инами ҳамагӣ растани як 10-12 метр да. Инами ҳар сеш як хел як размер буданд. Иш ин қадар ғавз шид. Иш ин қадар ғавз шид. Бизгарид. Иш ин қадар ғавз шид, бирам хел.
اما ایش این قدر مجموعه شد این خرج شده برای چی اخیر ما یکم چی سپورت نمیکنم ما فکرای خود ما گم میزنم لبول کسکتی ما فقط توجد خود گم میزنم تو انجینری تو اگرونومی تو پاولون پروری تو چیزی که هستی نیستی ما چیزی که در حیات تطبیق کردم دیدم سنجیدم ما همون را گم میزنم که درخت پاولون او تعریف میکردن او خیلی فایده گرفته مشکل با فکرم شما اگر درخت پاولونیا فایده گرفته باشین در مدت 4 سال اقلا نیم کوب تخته گرفته باشین خیلی من میگم که ها حقیقتا شما شده برای چی ما با بهترین پاولونیا رو من نشون دادم همین خیلی شده برای همین هر نوار میکنیم باید برای نوارهای خودمان باید جواب بگیم باید اینجا یکم گپی دروغ فریب تهمت نباشه نسبت هم دیگر برای هم برادرها زیر کمیتر بنویسیم پاولون پرورو آیا شما در مدت 4 سال راست دیامتری مثال چیاتون چند قدر شدگی های پاولونیتون زمین هم از زمین یک نیکی یک تشو کرشید آیا ریشه یا یکم کاری دیگر برای همه ریشه سخن دراز نمیکنیم برای پاولونیا بابا برای چی سخن نمیکنی من رزولتات 4 ساله سال مهنتی باباتون زنده و سربلند و خانواده باشین دستگیر فراموش نکنین اویدی درختای پاولون 1000 سوال بودین 1001 جواب میگردونم